бигем ки тӯли якчанд қадар яъне ки ҳамин виднажи тилисфара барои дар бори аввал. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён тиҷаӣ. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Лайк монед, бо диққат гӯш кунед. Нафарҳое ки мехоҳанд донистанд ки патентҳои шумо дар база дани Россия ҳаст ё ки нест, ё ки аннулировать кардагӣ ҳастанд ё ки не, номери WhatsApp мебирояд, бинависонед, проверкаи патент мекунанд. Танҳо машварат ройгон, маъракаи ташхиси муоинаи тиббӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар моҳи апрел бархе аз муассисаҳои давлатии тиббии Ҷумҳурии Тоҷикистон маъракаи ташхису муоинаи ройгони сокинон баргузор гардид. Масъулин гуфтанд ки ба шаҳрвандон баъзе ташхису озмоишҳо бепул дастрас хоҳад шуд, ё ки баъзе аз ташхисҳои худшона барои шаҳрвандон ройгон карданд. Хабарнигорон гуфтанд, мушоҳидаи ҷараёни баргузории ташхиси тиббии ройгон ба Пажӯҳишгоҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маркази миллии тиббии шифобахш, яъне ки қарияи боло баргузор гардидааст. Кадом ташхисҳо ройгону кадом пулакӣ мебошад? Дар он ҷо МРТ, КТ ва ҷарроҳиҳои гаронарзиш ба рӯйхати озмоишгоҳи ройгон дохил нашуданд ва ЭКГ, ЭЕГ, дигару дигар чизҳо ва маълумотномаҳои тиббӣ додан ба рӯйхати ройгон дохил шуданд. Яъне нафарҳое ки мераванд ташхис мегзаронанд, бояд ки ягон ҷарроҳиҳои гаронарзиш пешбинӣ гардад барои ҳамон нафар ё ройгон намебошанд. Нафарҳое ки мераванд мисол ягон ЭКГ мекунанд ё ки ЭЕГ мекунанд ё ки маълумоти тиббӣ дастрас кардан мехоҳанд, барои ин гуна нафарҳо ройгон пешбинӣ гардидагӣ аст. Яъне миқдори пул шаозима барои шумо мегӯм ки чӣ хел муайян кардагиянд. Нафарҳое ки мераванд ягон чи аз ҷониби духтурҳо муқарраршон мекунанд ки аз 1300 сомонӣ зиёд мешавад, ин аллакай гаронарзиш ба ҳисоб меравад ва ин пардохт карда мешавад ва ин ройгон нест. Ва нафарҳое ки мераванд ягон муоинаи тиббӣ мегзаранд ё ки ягон ҷарроҳие карда мешаванд ки то 1200 сомон мебошад, ин ба рӯйхати ройгонҳо дохил мешавад. ин бародарои азиз, тӯли як муддат ҳамин хел кардам барои шаҳрвандон як дастгирӣ хуб бугем. Зиндаву сарбаланд бошед. Комментарияҳои шуморо камтар мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Агар ягон нафари шумо бихоҳед ки границаи Қазоқистон бирен ва обратно вориди Россия шида битонем, одамои боваринока номерошон мебирояд, зангшон бизанед, границаи Қазоқистон мебаранд. Як нафар нависонда: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чанд фоиз шидагиай? ҳозир аз ҷониби вазорати мудофиа бояд ки ин информатсия пешкаш шавад. ҳозираш дар информатсия нест. Дар рӯзи аввал танҳо Тоҷикобод аввалин шида ҳамира пурра ба анҷом расонид. Як нафари дигар нависондай: салом ака, зинда бошӣ. Официально кор кардесам, 2 сол шидесай. метавонам ба основанияи кор дар ВНЖ спорам. Пешакӣ раҳмат. вақте ки шумо ҳуҷҷатотон 100%, ҳама қонуну қоидаро хуб риоя мекунед, ҳамирам плюс шида метавонад дар вақти паспорти российский ҳуҷҷат пешниҳод кардан, яъне ки ҳамин виднажи тилисфара барои дар бори аввал гирифтаантон. Бакиров нависондай: салом акаи Сорбон, ман патенти Москва дорам, худам Санкт-Петербург даем. Рафтам ФМС Питер. ҳама чира гузаштам вақти супоридани патент. Гуфтанд то бояд граница гузарӣ. Бопурсидам ки барои чӣ? Мегӯянд то суми патента ҳамон рӯзашда супоридагӣ. Амира аниқшам мегуфти ака. Саломат бошӣ. Суми патента ҳамон рӯзи чӣ да супоридагӣ бародар? ҳамин саволта пурратар бинависон. дар ҳолате ки агар шумо ягон проблема надошта боша ҳамин ҳуҷҷатотон, шуморо просто так намегӯянд ки граница гузаред. албатта ягон мушкилӣ ё ягон норасоӣ дора ҳуҷҷатҳои шумо. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, ҳозир материнский капитал метаҳанд дар Россия. Материнский капитал ба нафарҳое дода мешавад ки доимӣ зиндагӣ мекунанд. нафарҳое ки барои таваллуд кардан мераванду таваллуд мекунанд, боз аз Россия мебароянд, дигар ба ино материнский капитал отказ шидагиай. Як нафари дигар нависондай: салому алейкум ака, патент барои чӣ аннулировать мешавад? аз сабаби пардохт накардани мисол пулуш, аз сабаби ягон камбудӣ. барои ҳамин ман дар видео мегӯям ки патентотон аннулировать шиданаш мумкин аст, шумо проверка карда бесен. Як нафари дигар нависондай: ассалому алейкум акаи Сорбон, документҳои ман ҳама 100% аст, не ки номон дар рӯйхати сиёҳ ҳастаи. чӣ кор кунам? метавонӣ рафта ба намояндагии вазорати меҳнат дар Федератсияи Русия муроҷиат кунӣ, камбудиитро ислоҳ мекунанд. тафтиш карда мебароянд дар ҳақиқат ки ҳама 100% бошад, исправит мекунанд.
Тоҷиддинов Замсондай. Салом, акай Сорбон. Созе тинҷа. Ма паспорта нав гирифтам. Пешаки вич буд ҳозир гирифтам. Зодай бирам Россия проблема намешавад. Пешаки раҳмат. Яъне оч сифат мисол мегирем агар Давлат Алиевич ва ҳозир Давлатзода ягон проблема намешавад. Ҳамин сабаби иваз кардани паспортат дар таможни контрол рафтан дар Россия хуб фаҳмонда бутонӣ ки ту бе ягон депорт мисол ҳамира иваз кардагӣ барои зода кардан иваз кардагӣ ин мушкилӣ намешавад барои шумо. Ҳамин чизора хуб ба назар бигирен ки хуб фаҳмонда бутонед. Зиндаву сарбаланд бошед. Саволҳотонро бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.